Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, дар соли 2026 аллакай се ҷангвари топи бебоғ шикаст хӯрданд: Ҳамзат Чимаев, Азамат Мурзаканов ва Лерон Мёрфи. Акнун 4 ҷангвари бебохти топ мондааст: Мавсар Евлоев, Майкл Моралес, Ҷош Хокит ва Илия Топурия. Топурия ҳамчунин худи ҳозир ягона чемпиони бебоғ дар ташкилоти UFC аст. Ба фикри шумо дӯстон, аз ин 4 ҷангвари топи бебоғ кадомаш дар соли 2026 рекорди бебохти худро аз даст дода метавонад? Ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дороҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дороҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Шаби гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори реаксияи Арманд Сарукян дар эълони ғолиби муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд баромад ва биёед якҷоя тамошо мекунем. бояд қайд кард ки дар як соли охир онҳо дӯстии сахт пайдо карданд ва чӣ гуна ки дар ин навор дидем, Арман сахт зиқ шуд, лекин ба ин нигоҳ нокарда дарҳол Ҳамзатро дастгирӣ карда ӯро дилбардорӣ кард. Ва дӯстон, ин беҳтарин рафтор ва дастгирӣ аз ҷониби Арман буд, ки мо ба ҳар яки шумо чунин рафиқро орзумандем. Бохти Ҳамзат Чимаев бисёриҳоро ҳайрон кард, лекин ҳозир дар бисёри сомонаҳо суханҳои Ҳабибро оиди Ҳамзат ҳама гузошта истоданд, ки Нурмагомедов тақрибан як сол пеш хатогии калони Ҳамзатро ба қайд гирифта буд. вақте ки ту барои муҳорибаҳои панҷравнда омода мешавӣ, ту бояд ҳама сценарияҳоро дида бароӣ. Ту наметавонӣ фикр кунӣ ки ман мебарам ва ӯро шикаст медиҳам. Ту бояд нигоҳ кунӣ ки раваду ин кор рух диҳад, чӣ мешавад, ё ин ки ин гуна шавад, чӣ мешавад. Агар ки муҳориба дар ин мавқеъ гузарад, чӣ мешавад. Ту бояд ҳама сценарияҳоро дида бароӣ. Масалан, барои ман нақшаи ҷангӣ омода кардан мушкил набуд. Ман доимо як нақша доштам. Ман мебарам ва текдаун мегузаронам. Агар тонистам, мегузаронам. Агар натонам, ман 100 маротиба ин корро такрор мекунам. Ана дар муҳорибаҳои Ҳамзат ту ин чизро намебинӣ. Масалан, дар муҳориба зидди Камару Усман, дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс дар раундҳои охир Ҳамзат гӯштин нагирифт ва дар стойка ҷангид. Ҳамзат аввал гӯштин мегирад ва агар ки корҳояш барор нагиранд, пас дар стойка меҷангад, гуфта буд Нурмагомедов. Дӯстон, шумо бо ин суханҳои Ҳабиб розӣ ҳастед ки иштибоҳи Ҳамзат дар надоштани нақшаи ҷангии дуруст аст? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошем ба шумо суханҳои довталабони асосии Насруддин Имавов ва Дрикус Дуплесиро пешкаш мекунем. ростӣ ман сахт ҳайрон шудам. ин чизро интизор набудам. Намедонам ки бо Ҳамзат чӣ шуд, лекин ӯ тамоман дигар гуна менамоид ва ба худ монанд набуд. Аммо ба ҳар ҳол Стрикланд ғолиб шуд ва ман ӯро манъ мекунам, гуфтааст Имавов. Ва дӯстон, бояд гуфт ки айни замон Насруддин Имавов аз ҳама довталаби асосӣ барои камарбанд аст. Лекин ҳамчунин бояд қайд кард ки боз Дрикус Дуплеси ҳаст, ки Шонро 2 маротиба шикаст додааст ва ӯ оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт: чӣ гуна ки ман фикр мекардам муҳориба ҳамон гуна гузашт. Шон муҳорибаи беҳтарин гузаронид. Чӣ гуна ки ман гуфтам ӯро дар замин идора кардан хеле душвор аст. Ин кори бениҳоят мушкил аст. Медонед чӣ гап шуд? ӯ коре кард ки Чимаев хаста шавад. Ана чӣ кор шуд. Ва ман медонистам ки Ҳамзат дар стойка бо ӯ баробар шуда наметавонад. Барои ҳамин табрикотӣ ман ба Шон ва ман фикр мекунам ки ин чиз маро боз чемпион мекунад, гуфтааст Дуплеси. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Дрикус боварӣ дорад ки боз Шон Стрикландро шикаст дода камарбандро аз ӯ мегирад. Ба фикри шумо дӯстон, рақиби навбатии Шон Стрикланд кӣ мешавад? Ҳамзат Чимаев, Насруддин Имавов ё Дрикус Дуплеси? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.